салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби ман. бародаро, пеш аз видеои кроссовкира ягон маълумота сар кардан ба шумо хотиррасон кардем ки анами рақамода занг бизанен каналои ютуб, яъне инами чӣ хели канале ки шумо тамошо дорен канали мара, ҳам хели канало дар таги ами канали ман нигоҳ кунед, қату рак мондагиа бародаро. ҳами ами канало фурӯшиае, кадомеда маъқулай нигоҳ кунед, кадомеш чанд подписчикро тамошо кунед, кадомеда ами канало маъқулай, ами рақамода занг бизанед, ҳамаша худам оформ карда метавонем, любойша вибрат кунед, мефурӯшем, нархоша гап мезанем, бигирен ва дар сомонаи ютуб пешравӣ кунед. ами канало нигоҳ кунед, канало ай 3500 рублей сар мешавад ва мерава боло 3500, 4000, 5000, 6000, 7000 ҳамахи рафтан мегир бародаро нархо. бо ҳастаи каналое ки дар уҷа закрепит кардагӣ нестай, бо да дастмон дорем. агар ки ин канало маъқул нашавад, дигароша силкора роӣ мекунем дар WhatsApp, мебинем ва мехарем. нигоҳ кунем бародаро, дар бораи кроссовки гап мезанам бародаро. гӯш кунем, дар бораи кроссовки чӣ мегӯм. фирмаи Nike бародаро, кадоме да дуруни Россия, фарқ надорад Москва, Подмосковье, любой ҷои ҳамин Россия, кадоме да чӣ мефурад, доставка мефурад бародаро. нигоҳ кунед, доставка шумода камта чӣ меғалта, қимат меғалта. барои чӣ мегӯм? барое ки вақте ки шумо доставка мепурсен, магарам ман суми ки перевод мекунам аҷа ба ҷои шуморо, суми урам дар болои ҳаме бизанам. ина масалан нигоҳ кунед, инам кроссовки 2200 ай. ҳами ба доставкаш ҳами шумода чанқа меғалта, где-то 2500 меғалта, тақрибан мегӯм 2500. кадомеда агар ки мефора доставка, амира дар 2500 роимтон мекунам. ана ду пар се пар шава бо зиёдтар меша, барое ки ва ё ба килоша пул мегиранд. агар кадомеда дар бораи кроссовки занг мезанен, ин рақамое ки барои ютуб вайне, ана ин рақамода занг бизанед. ма исместум анами рақамода занг бизанед барои кроссовкиҳо. барои каналои ютуб боша, ин рақамода занг бизанед. барои каналои ютуб ин рақамда занг бизанед. барои кроссовки бода ин занг назанед, барои кроссовки ин рақамода занг бизанед. нигоҳ кунед бародаро, ин модела яъниё мемонем бо ҳастаи дига моделош. ҳастаи моделое ки кожаянд, кожа супенатр қатиян пенатр доранд. сафедчай ира сиёшам ҳастай, сиёша нишонтон метавозӣ. сиёш бародаро, нигоҳ ки сиёшам ҳастай. иноро барои доставка шумода где-то 4500 меғалта, барои ки ино кожиянд. ино где-то 4500 меғалта шумода кожиянд, барои ки ино хучон қиматай. стелкаш ортопедический, зато оригиналай. иноро шумо ай магазин 5-6 кам намеёбед. ана баъдан чӣ гуфтаниям, ҳаминоро бо ҳастай арзонош бародаро, ҳаминоро ҳастай арзонош ҳоз нишонтон метавонам арзоноша. кадомеда арзонош дар корай, арзонош ина бародар, аморо арзонош ҳастай. ҳоз мегӯм нархаш чансмай. ба ҷои шуморо расиданда где-то 3000 меғалта. на ки паш дорам бародаро, барои 3000 ай. ино дуруншон паш дорам, зимистонда мепӯшишон. зимистон пӯшакай бародаро. зимистонда мепӯши, под роҳат мегирад, дам мегирад. ана ба ҳастай чиз, ана ира хай видеоша як бор монда буд, хай бор дига нишонтон метавонам. ин ирам оригиналай. агар кадоми ира амира мехоҳад, и ба доставка қиди где-то 4500 мешавад. где-то 4500 пул меғалта. кожай, барои ки уч килоаки пул мегиранд. зато ин оригиналай. ира ай магазин 7-8 кам намеёбӣ. оригиналай дар спорт марсед. ина дӯстон, шумо нархошро мапурсед, ман нархошро шумо гуфтам. агар кадоме маъқулай занг бизанед, ман худам мерам доставкаш мекунам, роӣ мекунам. ана баъд гӯш кунед бародар, ина ин ҳастаи зимистона. зимистона янами ҳам банд дора, ҳам липучка дора. зимистонай 3500 мешавад то пеши шуморо расидантона. 3500 мешавад. ана баъдан як модел дигаро нишон метавонам ва видеоро тамом мекунем. ана бародаро, ишам 3500 меғалта то пеши шуморо ба доставка. духтагиай падош зурай барои зимистон. банд қати буфурад, банд
замон қати бихӯрад замон қати мегирӣ пешавӣ мекунӣ мепӯшӣ медави футбол мезанӣ дар зимистон раҳ мегардӣ фарқ надорад гирдиш духтагия агар видеои мо маъқул шуда бошад якта лайк бизанед якта подписатсия кунед ва аз видеои оянда бахубар шавед ман шумода бо ояндада бо моделҳоро нишон метавонам ба дастафкош агар ки шумо бихоҳед ки ман шуморо дастафка кунам ман занг мезанем кадом модела скриншот мекунед рӯӣ мекунед ҳамон модела ман шумода дастафкаш қати рӯӣ мекунам ва нақша мегӯм бародаро ихеле сума дар карта мегзаронед адресотонро дар ватсап менависед ман ба мо адресот мерам ҷое ки переводаш мекунам ку мерам ҳамунҷода бори шуморо меспорум чекша мегирам ҳамо як хеле чизи рақамҳои ҳаморо мегирам дар шумо равон мекунам шумо ба анамо скриншоти ватсап меред ҷои ҳамо адресе ки шумо бояд қабул кунед ман шуморо ҳамҷа мегӯм ҳамҷа меред ҳамо скриншот нишон метиҳед ва ё мегиранд ҳамо компютершон ҳамо рақама менависанд боритро мегиранд метаҳанд боқи худованд ҳамотон нигаҳбон бошад хонаободу сарбаланд бошед.